Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаятон бахайр бошад. Чӣ хеле десен? Ини падаркора соҳибошон куҷода намедонам. Я бор ами эфира тамошо кунед, агар ки ин видеои моро тамошо кардед бошед бародар азиз, биём падарка дахил буромада шо падарка биги барои ки тӯли 10 рӯз қариб мешавад ки падарка инҷа ховай соҳибош не солиям. Бародар падарка биги агар ки наёти як аз дига метем баба да метем мегирам мебараша. Хоб, дига хубен саломатион назан кор боротон хубан. Беҳтарин бародар азиз. Аксия 100 вақте карда будем, бародаро гуфтан ки аксия 100 на ҳамада мақбул шид ва бисёри бародаро аммо пурсон шуданд ки бозиҳои шарикитон куҷо шид, бозиҳои шарикитон абарат намонед, бозиҳои шарикитон монед. Худо хоҳад мо даводаи ҳамин даим мози худо хоҳад як рӯз ду рӯза бозиҳои шарик мебурояд ва видеои калон бо дар канал мешавад. Дар канал обуна шуда монед. Ҳеҷчо ҳамаашро фаҳмиданатон мумкин. Нарх навои телефонро бошад дар телеграм канали Realphone Москва мефаҳмед инҷа даромада чӣ нарх наво ва телефонҳо чанд сомониянд ҳамаашро фаҳмиданатон мумкин. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон дорем. Бемалол дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат кунед. Худо хоҳад доставка кардан метавонед. Чиқадр десен телефонҳои Samsung дар талабот бисёр рафтасай ва Samsung бошад кам мондагиан вариатсион. Инҷа бошад телефонҳои Redmi ҳастанд, Redmi наомадаги ҳам дашин Redmi 13 аст, инҷа дар Note 13 ҳастанд. Ина бардора ки телефонҳои Redmi Note 13 наифтаден, гуфтанд ки бардора бихарен телефона телефон қимат мешавад, қимат бошад нахариден, ина телефон қимат шид 14500 рубл. Ҳозир телефон рафтаста, телефони Redmi 12. Redmi 12 мо ҳастем. Redmi 13. 13 бошад 1500 рубл арзон шудагай. Дар ранги ҳами аксияи Redmi Note 13 ва ҷавоб бошад телефони Redmi 12 бошад 428 11500 рубл харидорӣ мекунад то 25-ма дар нархи 11000 рубл. Ба 856 тага 12990 рубл бошад ба нархи 12500 рубл метавонад харидорӣ кардан. Ва иҷа бошад телефони Redmi 13 бошад памяти 828 14990 бошад 1500 рубл арзон шудагай ва памяти 856 тага бошад 1000 рубл қимата ба нархи 14500 рубл метавонад харидорӣ кардан. 856 тага яъне ҳамин телефон ҳозир 14500 аст. Катиски кар. Пас киткаш. Не ки 14990 рубл буд. Арзонш кардан ба нархи 14500. 15 бардораз ин телефонҷа ки десен то 25 санара телефони Redmi 13. Телефони Redmi 13 нархиш буд 16000 рубл, 15990 рубл. То 25 санара ана ҳамин телефон Redmi 13 нархиш дар магазин мо будааст 14500 рубл. Успехен аксияра барои ки аксиям фақат 2 ҳафтаи намешавад. Бо шумо дар комментар нависед ки ман як телефони дигар худам ростига аксияда монданем дар барои 2 ҳафтара. Шумо дар комментар нависед кадом телефон монем аксияда. Samsung монем, Redmi монем, Realme монем, кадом модел монем. Худо хоҳад ҳамон телефона мо дар аксия мемонем. Яъне ки ба нархи омадагии худаш метем шумо да. Так что обунаш намонем ва аксияра хабардор шавем. Мебинед не кадомиш ки бисёртар аммо телефон шид ҳавая мемонем. Касе бисёртар комментар да нависонам, бисёртар навис ҳамонро мемонем. Бо так что комментар да менависем дар телеграм канал обунаш мемонем, ушто ки бифаҳмем ки кайн я бор бинеда што ай нарх пешна, ай нархи ҳозир фарқ мекунад ё ки не. Хоб, дигар бошад ҷо дахай аксессуарҳо ҳастанд, чихол, стекло, наушник, агар дар кор домоша. Имрӯз ҷумъа чихол ва стекло рӯзи ҷумъа дар магазин мо бесплатна. Ин тараф тоша аксессуарҳо поинзадагии падаркӯи ки ҳозираш соҳибош нестад, соҳибош бояд пайдо шаванд. Ани қай соҳибошоне ки занг назесен шота нагирифтем ҳолиам. Инҷа бошад аксессуарҳо, кабел, павел, планшет, так истида бошад калонко барои мошин ва истида бошад аксессуарҳо мошинка барои ришгирӣ, инҷа бошад наушникҳо. Ногуфта намонад ки бо даҷа авиакасаи Real Aviam фаъолият мекунад. Авиакасаи Real Avia билета ба ҳама самт ба шумо нависта метавад ба дили пур. Новбаста аз он ки шумо дар куҷо қарор доред. Ва барои авиакаса муроҷиат кардан рақамҳое ки дар рӯи экран дестен ҳамин рақамҳода муроҷиат мекунед ва ҳатман шумо да билетора нависта метавад. Агар ки WhatsApp шуда нависта хоҳед, WhatsApp ина номерош 025 371 0388 менависем WhatsApp шуда сурати паспортро мепартоед. Рейс маъқултон шид, масалан договориться мекунед, рейс уже туғри гирифт, пулша мепартоед, всё, билетон гирифта мешавад шалакат, кортон ҳалай. Рӯзи пайдамтон то аэропорт рафтантон мемонад тамом. Хоб, ҳамин хех навигарӣ буд, ман хостам шуморо гап занам. Ин бародари мо Ҳусейнҷон, як бора бинӣ кунед, Ҳусейнҷон худаш билетора ба шумо ба нархи дастас ёфта метиҳад, новбаста аз он ки ба куҷо мерем. Билетҳо ҳастанд ҳар хел арзонтар, дастас, удобниша нависта метиҳатон. Ва YouTube канал дорем ман Real Avia гуфта, мемонед нома англиси хати Real Avia гуфта поиз сартин дар ҷои поиски YouTube, Real Avia YouTube каналаш мемора, ҳар рӯза нархҳои авиакасора муроҷиат мемондан мегирад. И телеграм каналам дора. Телеграм каналам Real Avia менависед, ҳамаш мебурояд. Хоб, саломат бошем. То дидор худтон айтёд кен, бо ҳамсуҳбат мешем. Худо хоҳад.